Ассалому алайкум дӯстон ва тамошобинони азиз. Умедворам ки созасте хуб асте. Худора шукр мо ҳам созем нағзем. Намхед дӯстони азиз, имрӯз хостам деги тавақма як тоза кунам. Мода чанд рӯз шид выходной, баъд аз соли нав уқа кор нестай. Хонада намхед хонада уборкаи хона, куса тавақшувӣ. Хостам ки шояд шумо ҳам ҳамин тарзи куса тавақ сафедкунира бидонед. Хай ҳаст одамое ки намедонанд. Хостам баҳри шумо навор кунам. Хай мумкин ки ай шумо иқа ҷазирибат намешава. Ман аз баски кор мерам, хона меом, авқот деги тавақ сафедкунида уқа вақт нестай. Дӯстони азиз, амхе хостам ки навор кунам баҳри шумо. Чихе ман деги тавақа сафед мекунам, тоза мекунам. Хай рости гап саросима сафед кардам. Уқахшруам тоза нашидагиянд. Хай ба ҳар ҳол хела тоза шидам. Намхе дӯстони азиз, и дегмай намхел сиёҳ шидай, зард шидааст. Дӯстони азиз, канали навай дастгирӣ кунед, подписатся кунед, лайк бимонед, поделиться кунед. То ахири навор бо мо бимонед. Иншааллоҳ ки навор ба шумо маҳқул мешавад. Ба мо анхел собуни ҷомашӯвӣ хазаи свинемола айтёрка мегзаронем. Баъдан содаи хамир шивая сода камтарак медозем. Баъдан анам хел якта касрулкаи калонай, ягон чизи калон дахакам аймоқа калон нестай, дута касрулка мебарад. Ами хел мерезуму. Баъдан айбулош ови ҷӯша мерезам. Мисол рӯи пилтадай, аловдай, газдай мемонӣ. Ам 15-20 минут меҷӯша. Ана ҳам хел дӯстони азиз, ана ҳамин меҷӯша. Худ ай худ ҳамин чирки мисол ҳамин сиёҳшидагӣ, сӯхтагӣ ай танаи ҳамин пасуда худаш ба худаш ҳам хел тоза ҷудо мешава. Ана ҳам хел дӯстони азиз, бинед чӣ хел тоза шидааст. Хушро дуруни сковородка аввал краска буд, ҳамхел краскаш рафт, баъд ҳамхел сиёҳ шид дурунаш ҳамқа тоза мешава. Ана ҳамхел дӯстони азиз, ҳамаи рӯған сӯхтагиш рафтааст. И касрулкам иам хела тоза шидааст. И тавақма рости гап корчақатӣ хӯрошидам таноша. Овда наҷӯшондума ҳамхел корчақатӣ хӯрош карда тоза кардам. Касрулкаи майдачам ёам тоза шиданд. Дӯстони азиз, и мисол ҳамин содаи хамир чизи алюминира сиёҳ мекунад. Чизи алюминӣ надозем, фақат ҳамин нержавӣ, пластмасс, шиша, сирнок, ҳамхели чизора тоза хушрӯ ҳамаи ҷош ягон ҷой мисол чиш намемонад. Худ амихе худаш ҳамун мисол ранги пӯсти пиёз бар ин ҷудо мешава. Ай танаи мисол касрулка боша, чизе боша ҳамун
мушкил сӯхтагӣ ва ҳамун чиз худ ба худ ҳамхи худаш ҷудо мешавад. Якта губкаи ҳамун посудашови қати меша ки худаш уже тоза намегӯй ки ҳамин чирк буд. Ира дӯстон симак қатиша кидум, ира намешава сода қати шушта сиёҳ мекунад. Ҳамихел симак қатиша кидум, рости гап саросимаша кидум. Хай садбор шукр. Фарзандо қати ҷ хеле ки гуфтум ҳози уқа мазамон нестай. Карантин ҳама хонада ҳамхел саросима хай ҳамақа сафед кардем. Дӯстони азиз, ира симак қати карем. Симаки ҳамхел специально барои деги тавоқ сафед кардан. Магазинодам мефурӯшанд. Ҳамихел дӯстони азиз, ҳазор раҳмати худо ки бо мо будед то ахири навор. Хайр дӯстони азиз, то наворҳои оянда дар амони Аллоҳ бошед.